ҳамада салом алайкум дӯсто, хуш омадем ба канали Эсем Шарипов. Бо шумо ҳастам муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Номат палангая. имрӯз яке аз барномаҳои дӯстдоштаи шумо, яъне ки криминални расследованияҳо. акай Муҳаммад, акай Эсем Шарипов, ҳамин коро чӣ дарку? агар ки дар шумо фитобочка, ҳиҷома ва массаж лозим бошад, шумо метавонед ки ин кора дар ширкати шифофармо бо истифода бурдани промокоди Эсем Шарипов бепул бикунед. Мерай пиштакота мемола, поҳота мемола. ва ҳамчун доранд доруҳои гиёҳӣ марҳамат. ин бародарои азиз, почка айс намед чудаи асри 21 ҳисоб мехӯрад. қун, рег, намак, чизе ки набоша дар гурда, ҳамаша бе ягон дард мерезона, филтратсияи гурдара назм мекуна, хунукиша мегира, гардиши хуна соз мекуна ва як бисёр фоидаҳои дигар дорад ки вақти хӯрден ба мефаҳмем ки барои чи ин чудаи асри 21 буда. ҳамчунин ин бо хондани оятҳои Қуръони Карим тайёр шудааст ва ҳатто шумо худтон метавонед ки дар ҳамин танаш бихонед. Бародарони гиромӣ, агар шумо заказ кардаи мошин дар WhatsApp занг бизанен, бизалайд. ин барнома ҳар якеш ҷолибай, бештар ҷолибиш дар оне ҳастае ки пурпечитобай. лекин барномаи имрӯза ба ғайр аз пурпечитоб буданаш ба дигар факт шуморо метавонад ки ба ҳайрат биёра, яъне ки ба оддӣ буданаш. пас чӣ гуна оддӣ боша ба ҳайрат меёра? а оне ки пулис давоми 2 сол ҷиноята ошкор карда наметонанд. хайбат чӣ? агар дар оне ҳастае ки далели ин ҷиноят ва қотил дар таги фукшон буд, лекин унро шинохта наметонистанд. марҳамат, хитона бисанҷен. ку шумо меёвед пеш аз пулис? дар видео лайк мондана фаромӯш накунед ва оғоз мекунем. ҳодиса оғоз мешавад аз шаҳри Саскатун. ин як шаҳрак дар Канада бо аҳволии тақрибан 300 000 нафар. 25 марти соли 2015 як марди танҳо сагша ба сайру гашт мебарора. субҳ тақрибан соати 6. дар як лаҳза диққати марда як чизи ғайриоддӣ ҷалб мекунад. вақте ки ӯ наздик мешава, мебинад ки дар канори роҳ ҷасадай. ин марди даҳшатзада дарҳол ба пулис занг мезанад. пулис ҳамон замон дар ҷои ҳодиса ҳозир мешаванд ва дар аслам чизи ин мард дида ҷасади як духтар буд, тақрибан 18 ё ин ки 20 сола. захмҳое ки дар бадани духтар дида мешуд, гуфта наметонистӣ ки ин сабаби марги ӯ шидагиай. дар роҳаш синяк буд ва биниш ҳамин гунае ба назар мерасид ки пеш аз маргаш хун рафта бошад. бале метонистем бигем ки чунин осебҳоро пеш аз маргаш қабул кардагиай, лекин ино наметонистанд сабаби марги ӯ бошанд. ба ким кадом сабабҳои номаълум попӯшиҳои ин духтар аз пош бадар кардагӣ буданд. аз соаташ боша шикастагӣ буд. а дар назди ҷасад боша дарёфт карда мешавад як курткаи занона ва як миёнбанди занона. ҳуҷҷатҳои муҳоҷиратиро аз нав кардан дар кор. фикри дароз накунед, роҳш ҳаст. пешниҳод мекунам гузаштани сарҳад Москав Қазоқистон бо мошинҳои замонавӣ Kia Carnival. ронандаи бо таҷриба бехатари шумо дар роҳ ва гузаштани шуморо дар сарҳад кафолат медиҳад. аз салони кушоди Kia Carnival сабаби бароҳат рафта омадани шумо мешавад. гузаштани сарҳад бо ин ширкат тез ва осон мешавад, чунки қонуну қоидаҳоеро медонанд ки сабаби мушкилии шумо нагардад. кори муҳима ба фардо нагузоред. шумо метавонед ки айни замон заброниват кунед вақти рафтантона ва дигар ташвиш нашин. ба хости Аллоҳ сафар бо ҳамроҳи ин ширкат оромии шумо ва боварӣ бар рӯзи фардост. таҳмат дори бародари азиз. оне ки дар ин ҷа куштор рух додагиай ягон шубҳа набуд. пулис аллакайша медонист, лекин ониша намедонистанд ки чӣ гуна ин кор шидагиай, барои чӣ шидагиай, кӣ кардагиай, оё ҷасада таҷовуз кардиянд пеш аз маргаш ва аз ҳамада оне ки ҷасад кияй номаълум буд шахсияташ. ба хотири оне ки назди ӯ шиносномааш набуд. якумин коре ки бояд пулис дар ин ҳолат анҷом бидиҳанд, муайян кардани шахсияти ӯ. якумин кори барои муайян кардани шахсияти ӯро пулис мекунад, ин муроҷиат кардан ба хабарнигорҳо буд. худи ҳамун субҳ дар барномаи ахбор гап мезананд дар бораи дарёфти як ҷасади духтар. албатта ки худи ҷасада нишон наметиҳанд суратша, танҳо ашёҳои ӯро нишон метиҳанд. соаташ, куртка ва чизе ки мо пеш аз ин гап назада будем дар бораш, 2 татуировкаш. якташ дар дасти чап бо расми 2 ситора, а дуюмаш боша дар пушташ шер. бале дил ходам метавонад ки дар баданаш ситора боша ё ин ки шер кашидагӣ боша, лекин дар куҷо қарор доштанаш и бештар шаҳодат метаҳад ки аз махсус одаме ҳастае ки агар ӯро бишноса хабар метиҳад. ва бале пулис дуру дароз интизор намешаванд. дарҳол баъди барномаи хабарӣ
занги телефонӣ мешавад. Дар он тарафи телефон як духтари ҷавон буд ва гуфт ки расмҳои татуировкое ки дар ахбор нишон дода шудагиай имконияти хеле ҳам баланд дорад ки ба дугонаи ӯ тааллуқ дошта бошанд бо номи Бритни Гаргл. хеле ҳам зуд шахсияти ин духтар муайян карда мешавад ки дугонааш хато накарда буд. ҷасад дар аслам тааллуқ дошт ба Бритни Гаргл. ҳангоми марг Бритни Гаргл 17 сол дошт ва тамоми умри худша гузарондагӣ буд дар ҳамун шаҳре ки ба қатл расонданша, Саскатун. Гуфта наметонистем ки ҳаёти ин духтар хеле ҳам ширину асалӣ буд. Падарша намедонист, барои хотире ки партофтагишон буд дарҳол баъди ба дунё омадани Бритни. А модараш боша хеле ҳам дӯст медошт дигар марда не. нӯшокиҳои спиртира ки ба сабаби чӣ аз ҳуқуқи волидайн маҳрум карда мешавад. Бритни аз синни 10 солаш дар тарбияи момааш қарор дошт. ягон ҷош ғайриоддӣ нестае ки чунин ҳаёт духтара намешкана. барои чӣ гуфтам ғайриоддӣ нестае ки бисёр одамое ҳастае ки чунин ҳаёти талх доранд, оянда муваффақ мешаванд. Бритни ҳам дар синни 17 солагиш муваффақ буд, духтари хушҳол ва хеле ҳам рафиқҳои зиёд дошт. ҳар як рафиқи ӯ ё ин ки дугонаҳош дар бораи суханҳои хуб мегуфтанд ва бисёриро ҳайрон мекард меҳнатдӯстории ӯ. ҳоло духтаре ки ба балоғат расидагӣ неста дар ду ҷо кор мекард. якеш дар питсерия ва дигараш боша дар мағоза ва ба заъми ин бо мехонд ҳама ира дар як вақт. ӯ хеле чақчақӣ буд. ҳама ӯро мешнохт. ӯ хеле ҳам духтари хуб ва зебо буд. акнун шумо духтара шинохтем ки буд ва ҳамчунин пулис ҳам шинохт ки ин духтар ки будааст. баъди муайян кардани шахсият мегзарем ба дуюм кор. баъди муайян кардани шахсият бояд пулис муайян кунад дигар чиза. Ки киштай, кай киштай, дар куҷо ва барои чӣ. барои ин кора кардан бояд муайян кунӣ ки охирон бор пеш аз маргаш ӯра ки дидагиай. барои ин кора кардан пулис равона мешавад ба хонаи момаи ӯ. бале, момаш хеле ҳам дар ғам тар буд баъди шунавидани хабари марги набирааш. лекин ба зами ҳамаи пулис метавонад ки аз ӯ каме ҳам боша маълумоти лозима дастрас кунанд. ҳамин гуна пулис мефаҳманд ки шаби марги ӯ Бритни хонаи момаша тар кардагиай бо ҳамроҳии беҳтарин дугонааш Шайен Энтуан. Бритни Шайен ба ғайр аз оне ки дугонаҳои хеле ҳам хуб буданд, бо бисёр чизи якҷоягӣ доштанд. мисол дар як ҷо мехонданд, ҳолатҳои оилавишон ҳам монанд буд. чӣ хеле ки аллакай шумо медонем, Бритниро аз синни 10 солагиш момааш нигоҳубин мекард. аз Шайен абоша аз ин пештар. ба хотири оне ки волидайнаш ба маводи мухаддир сару кор доштанд, ӯро аз синни 3 солагиш ба волидайни бегона метиҳанд. яъне ки ҳамчун духтархон мекунанд шаб. ба хотири оне ки ино чизҳои монандӣ хеле ҳам зиёд доштанд дар ҳаёти худшон, ин сабаби оне мешид ки ӯро боз ҳам якҷоя наздик кунанд. ҳамин қадар ӯ наздик буданд ки бисёриҳо ӯро хоҳарони Бри ва Ша ном мегирифтанд. Бриша. то ҳамҷа видеоро тамошо карда бошед, агар хеле ҳам хуб. акнун нигоҳ кунем ки лайка фаромӯш кардагӣ набошем барзоро. акнун бармегардем ба нақшаи пулис ки ӯ бояд чӣ кор кунанд. одами баъдӣ ки ягон чиз дар бораи Бритни медонист, ин ки аст? бале, Шайен дугонааш. ва ин кори хеле ҳам душвор набуд барои пулис, чунки ӯ маҷбур намешаванд ки Шайена ҷустуҷӯ кунанд, чунки худаш дар бораи Бритни дарак дошт аз хабар ва худ бо пулисҳо алоқа мекунад. аз Шайен пулисҳо мефаҳманд ки дар аслам шаб хеле ҳам якҷо гузарондагиян. ӯ Бритни ҳамроҳии Шайен хонаи момаи Бритниро тарк мекунанд тақрибан соати нимтакам 1 шаб. мувофиқи маълумотҳои Шайен аввалан ӯ равона мешаванд ба бар бо номи Манчестер. якчанд соати вақти худшонро дар ин бар мегзаронанд, баъдан равона мешаванд ба дигар бар Алкашков. ин бар ном дошт Колониал. дар ин ҷа тақрибан то соати 4 шаба меистанд. 4 аллакай шаб не рӯз мешавад. Бритни дар ин бар шинос мешавад бо як мард. баъдан аз ӯ дархост мекунад зажигалка, баъди чӣ ӯро ба рақс даъват мекунад. ҳамин гуна ба назар мерасид ки ӯ забон як кардан ё ин ки чӣ хел дар хумон мегӯянд дилишона ёфтан. ак намедонам ки дили кира ёфтагиай. ин ҳама маълумотҳо аз Шайенай, чунки мо медонем Бритни мурдагиай. а пеш аз оне ки Шайен метавонад шинос шавад бо дӯстписари нави дугонааш Бритни ӯ ин мард бе огоҳӣ кардани Шайен бара тарк мекунанд. ба куҷо равона шидан ӯ Шайен намедонист. ҳарди духтаро хеле ҳам сахт нӯшидагӣ буданд. аз ҳамин хотирам
шаин баъзе маълумотҳоро хуб наметавонист гуфта. баъди оне ки духтарҳо ҷидо мешаванд, шаин равона мешавад ба хонаи пиронсолон ба хабаргирии тағоиш. баъдан ӯ хеле ҳам ҳаракат мекунад ки ба Бритни алоқа кунад тавассути телефон, лекин Бритни телефона намегирифт. баъд дар фейсбук менависонад: ту дар куҷоӣ? дар бораи ту ягон хабар нест. умедворам ки ту бе ягон мушкилӣ ба хона баргаштӣ. албатта ки дар инҷа хеле ҳам ғайриоддӣ ба назар мераса оне ки шаин равона мешавад ба хабаргирии тағоиш дар хонаи пиронсоло. аки ғайриоддигиш дар инҷа оне не ки дар умум ӯ хабаргирии тағоиш меравад, а онеш ки баъди нӯшидан аз бар баромадан пиёну пиён ба хабаргирии тағоиш меравад. лекин гап дар оне астае ки тағоиш ин корро тасдиқ мекунад. дар аслан ӯ субҳ шаин ба хабаргирии ӯ меравад. чӣ хеле ки аллакай пешакӣ шумо медонед, шаин нӯшидагӣ буд. ба оне ки хотираш хеле ҳам хира буд, метавонад ки он марда тасвир кунад, яъне ки бига ки чӣ гуна намуд дошт ҳамон марде ки дугонаш бо ӯ шинос шуда ва баратар карданд. ин марди сафеди қадбаланд тақрибан 30 сола буд. табораи ма гап нест. бо мӯйҳои равшан. ини табораи ма нест. бале чунин расм метавонад ки ними ҷаҳон боша, лекин хай аз ҳеҷ ҷида хубай. барои он хотире ки метавонӣ ки мисол мегирем, фаҳме ки одаме ки бо ӯ дугонааш рафтагӣ қадпаст нест, як зан нест, ду бародари азиз когда қимат меояд дил шкоф мешавад. жирни нест, се ба худо мерам хидмат мекушум. сиёҳпӯст нест, чор бисёр чиз маълум мешавад. лекин ба ғайр аз ҳамаи пулис бо ҷавоб меёвад дар як муаммои дигар. суд медэксперто муайян мекунанд сабаби марги духтара. яъне ки сабаби марги духтар буғӣ кардан буд. ба изҳое ки дар гардани ӯ дида мешид, монанд ба оне буд ки буғӣ кардагиян ӯро маҳз бо ҳамун миёнбанде ки дар назди ҷасад ёфтагӣ буданд. ба ёд дорен? маладес. ҳамин хел чизҳоро фаромӯш накунен. маҳз дар ҳамин рубрика ба диққат гӯш кунен. фаромӯш накарда бошӣ лайк монданам ба диққат монд. акнун ҷолибиш дар инҷа сар мешавад. бале, баъди лайк мондан ҷолибиш сар мешавад ҳамеша. оне ки пулис муайян мекунад миёнбанд аз кӣ буд? миёнбанд аз духтар набуд. дар ҳоле ки миёнбанд аз духтар набоша, агар аз кияй? аз кияй? бале, метавонад ки аз қотил боша. ба ғайр аз ҳамаи муайян карда мешавад ки духтар пеш аз маргаш таҷовуз шидагӣ нест. ин тамоми корра таҳрру мекард. яъне ки якумин чизе ки пулис фикр мекард ин маҳз таҷовуз ай. ва ба чизе ки дугонаш гуфт шаин ӯ ҳамроҳи як мард рафтагӣ буд, метавонӣ фикр кунӣ ки хай ҳамон мард рафта мақсад шуримурӣ карданӣ шида ягон кор ки хай гапошон туғри нагирифта бадан зада кишташа. но мефаҳманд ки таҷовуз кардагӣ нест. 25 марти соли 2015 маросими дафни духтар баргузор мегардад. вақти ҳамин рӯз дар девори фейсбукаш шаин беҳтарин расмша бо дугонаи беҳтаринаш мегузорад. ин расм гирифта шудагӣ буд шаби марги духтар. ҳарди духтаро хеле ҳам хушҳоланд, табассум мекунанд ва ҳеҷ гумоне надоранд ки ин шаб охирон шаб мешавад барои яке аз онҳо. дар зери сурат шаин менависад: имрӯз ман аз хоб бархестам бо оби чашм. ман хушҳолам ки бо ту шинос будам. ту рафиқи беҳтарини ман будӣ. то айни замон бовар карда наметавонам ки дигар туро оғӯш карда наметавонам. суҳбат кардан ва хандидан бо ту. ту хеле ҳам ҷавон будӣ то ки равӣ. ман ҳеҷ вақт туро фаромӯш намекунам ба хотири оне ки ту фаришта дар замин будӣ. лекин ман фикр мекунам ки ту барои худо бештар лозим будӣ. барои бозам наздик шидан барои фош кардани ин ҷиноят як чизда ёрдамтон метиҳам. хатя ман набояд ин кора кунам, но мекунам. дар ҳамин расм ҳаст як чизе ки шуморо наздик мекунад барои ин ҷиноятро ошкор кардан. ҳангоме ки волидайни рафиқҳо дар мотам банд буданд, пулис дар ҷустуҷӯи шахси охире буд ки пеш аз маргаш Бритни ӯро дидагиай. яъне ки маҳз ҳамон мардера ки Бритни бо ӯ шинос шудак дар бар. хушбахтона дар ҳамун охирон баре ки Бритни бо мард шинос мешавад,
бари Каланян. Каланял. Записҳои назоратии камера. метавонед ки дар вақти назорат кардани ин записҳо бини ҳамун мардеро ки бо ӯ Бритни баромадагиае. вақте ки пулисҳо записа тамошо мекунанд, хеле ҳам ҳайрон мешаванд. дар оне ки оле мегӯянд ки духтар танҳо баромадагӣ буд бемард, не, гап дар бораи оне астае ки духтар аз ин бар набаромада буд. аниқтараш умуман на Шайен, на Бритни дар ин бар набуданд. ана поворот сар шуд. баъдан о тасдиқ меёбанд ки дар якум бар буданд, дар бари Манчестер. аз ин бар меояд ки Шайен пулисҳоро дурӯғ гуфт ки дар бари Каланял буданд. савол: барои чӣ? бале, ин савол барои пулисҳо ҳам ҷолиб буд. барои ҷавоб ёфтан дар ин савол ба бозпурсӣ даъват мекунанд Шайена, лекин Шайен боз дар ҳамун версияи худаш боқӣ мемонад ки буданд дар ин бар ва маҳз аз ҳамин бари Каланял Бритни бо як мард баромад. барои чӣ хотир ӯро дар ягон камераи назоратӣ дида намешид, Шайен дар ин бора ҷавоб надошт. бале, пулис ягон далиле надошт ки ӯро гунаҳгор кунад ё ин ки дастгир кунад. лекин далили ҳамин дурӯғи Шайен, тамоми версияи ӯро ки то ин замон пулис мувофиқи ҳамин версия ҷустуҷӯ карда истабуданд қотила, мешавад ки ҳичи ҳисоб накунӣ. бале, ҳамин хеле бардор. як одаме ки вақте ки дурӯғ мегӯяд, тамоми версияҳои ӯ чапа мешавад. акнун баъдан чӣ рух метавад? иш муаммо мемонад. чӣ гуна муаммо? пеш аз ин Шайен гуфта ку бо мегум версияи Шайена бовар карда намешавад, чунки дурӯғ гуфтаг дар бораи бари Каланял. баъд як дурӯғи Шайена дарёфт кардан, пулисҳо ба ғайр аз оне ки бовар надоштанд дар будани ӯ дар бари Каланял, ҳамчунин ӯ бовар надоштанд ба оне ки Шайен тағоиша хабаргир рафтагиай субҳи ҳамун рӯз. яъне ки чӣ хеле ки ман дар аввал гуфтам, ин хеле ҳам ғайриоддӣ ба назар мерасад. дар ин ҳолат ба хонаи пиронсолон барои хабаргирии тағоид барай. лекин гап дар бораи оне ҳастае ки ин коре буд ки метавонем бигӯем сохта бошад. ба хотири чӣ? ба хотири далил доштан ки ту дар дигар ҷо банд будӣ ва ту мақсад ман бояд ихе гап назанам, ман бояд расследовать накунам. яъне ки чӣ хеле ки шумо медонед, тағоиш тасдиқ мекунад ки ӯ будак. лекин гап дар бораи оне ҳастае ки оё мешавад тағоиша бовар карда дар ин кор. барои муайян кардани ин кор, пулисҳо камераи назоратии хонаи пиронсолонро дар ҳамун числа тамошо мекунанд. муайян карда мешавад ки Шайен он субҳ дар ӯ ҷа чӣ буд ё набуд? набуд. угадат карда боши, лайка фаромӯш накун. набуд. бозпурсии дубораву себораи Шайен бефоида буд, чунки Шайен ҳамеша дар як версия қарор истодагӣ буд. ба ҳамаи он нигоҳ накарда ки версияш шикастагӣ аллакай. барои ҷавоб ёфтан дар ин муаммо мепурсанд тағоиди Шайена ва ӯ қоил мешавад ки бале, ӯ дурӯғ гуфтагӣ буд. яъне ки ҳамун субҳ Шайен занг мезана, гириста аз ӯ хоҳиш мекунад ки тасдиқ куна онеро ки Шайен ба хабаргирии ӯ рафтагиай ҳамун субҳ. ӯ намедонист ки барои чӣ дар корае ин тасдиқ Шайенда. аслиша намедонист. лекин розӣ мешавад ки ҷиянша кӯмак кунад. хай, ман хиёл мекунам ки дилхоҳ одами наздик боша кӯмак мекунад. ҳамин гуна Шайене ки ин қадар вақт ҳамчун шоҳид буд, аз ин супас ҳамчун гумонбар ҳисоб мешавад. ба оне нигоҳ накарда ки ӯ ҳамчун гумонбар ҳисоб мешавад, пулис наметавонист ягон кор нисбати ӯ кунад. барои чӣ хотир? барои он хотире ки чӣ хеле ки шумо медонед, дар ин давлатҳо закон ҳамун қадар сахтае ки ино далели физически надоштанд. танҳо ӯро гумонбар мекарданд ба хотири оне ки гуфтаҳош нодурустае. дигар далел набуд ки ӯро гунаҳгор кунӣ. ҳамин қадарша пулис медонист ки Шайен зиёдтар аз оне медонад ки мега. савол дар ҷа ба миён меояд, чӣ гуна ӯро маҷбур кунем гап занад? ягон хел латукуб карда допрос кардан мумкин нест. яъне ки допросое ки бозпурсие ки тавассути зулм карда мешавад, суханое ки баъдан мисол одам мега дар вақти истифода бурдани зулм, ягон таю дар суд ҳисоб намешавад ва дар умум зулм кардан ғайриқонуние дар бозпурсӣ. ва ҳамин тариқ Шайен тамоман баҳс мекунад суҳбат кардана бо пулис. ним сол
кор хомӯш мемонад. камтар монда шидам, даставка омадагӣ буд. Як адашатса кунем, баъд давом медиҳем. Видеои имрӯзаро сабт кардаистам, бародаро, интизор шавем. Неки отвлекатам кардан даставшико. В общем, доставка омад. Ки угадат карда метавона ки чие. Подсказкаш да видео мешавад, да кадом видео хитом биёвен. Ва вақте каси ёфтак ба будурен да поёнем бинависен ки аминот чӣ буданд. Ҳамчунин бародаро, чӣ хеле ки шумо медонед, дар Telegram канал бародаро бисёр привилегия доранд, бисёр чизоро хабар меёбанд дар рафти кори ма, дар рафти видео, вообще дар умум. Аз ҳамин хотир ссилкаи Telegram канал дар якум комментария ҳамеша ҳастай. Будурен обуна шавен, фаромӯш накунен. Ҳамчунин барои шахсое ки бештари вақти худшона дар тамошои варзиш мегузаронанд, шумо метавонед ки вақти худтона ба фоида бигузаронед. Ссилкаи Telegram канал дар якум комментария маҳкамае. Ба полис алоқа мекуна холаи Шаен. Мега вақти шабе ки Бритни ба қатл расонда шудагӣ буд, ба меҳмонӣ меоя Шаен. Духтар маст буд ва маълум буд ки хеле ҳам нигаронай ва зиқай барои кадом кори ҳамин қадари зиқае ки мегирист. Ва ҳамон шаб қоил мешава ба холаш ки буғӣ кардагиай беҳтарин дугонаша Бритнира. Акнун полис ҷавоб дошт дар саволе ки кӣ куштагиай Бритнира. Лекин чӣ хеле ки ман ҳамеша мегӯм, ҳар як кор бояд сабабу мақсад дошта бошад ки барои чӣ. Яъне ки вақте ки одама дар ягон кор гунаҳгор мекунанд, ҳамчун шахси гунаҳгоркунанда ва ҳамчун шахси сафедкунанда бояд сабаби гуноҳи ӯро дошта бошад, мотив. Яъне ки одама дар як кор гунаҳгор карда намешавад бо ки ҳо ҳамин одам ҳамин корро карда. Бояд ту сабаб шавад ки барои чӣ ҳамин одам ҳаминро мекунад. А дар ҳолати Бритни ва Шаен наметонистанд мотив ёфта. Барои чӣ хотир? Барои он хотире ки уно беҳтарин дугона буданд. Реально. Чӣ метавонад сабаби муноқишаи ӯо бошад ки он шаб чунин кори даҳшатнок рух метавад? Баъди маълумот гирифтан аз холаи Шаен, полисо бо Шаена ба бозпурсӣ даъват мекунанд. Ин дафъарам ҳамон версияи якумаш. Ӯ то охира мегӯяд ки Бритни бо як марди бегона аз бар баромадагӣ буданд. Бале барои бисёриҳои шумо мумкин ки дар инҷа кор ғайриоддӣ ба назар барасад ки шоҳид ҳастай. Худи полисо ҳам 100% медонанд ки Шаен Бритниро куштагиай. Лекин ӯро дастгир карда наметонистанд. Барои чӣ? Барои далил нест. Ҳоло шумо мегӯянд ки аз шоҳидо чӣ? Холаш гуфтаи чӣ? Ин далил намешава бародаро. Ин далил намешава. Яъне ки просто ҳамчун сухан гуфтан далил намешава. Оҳиста-оҳиста кор ба ҳамин дараҷае ра мерасад ки хомӯш мешава. Яъне ки полисо намедонистанд чӣ гуна далили даст доштани Шаена дар ин кор биёбанд ва хомӯш мешава. 2 сол аз қатли Бритни Гаргл мегзарад. То ин қадар вақта ягон далил дар ин ҷиноят дарёфт карда намешавад. Барои оғоз кардани ин ҷиноят ӯ бояд кор мекардан бо ҳамон чизҳое ки то ин қадар вақта доштанд. Ва детективҳо ба хулосае меоянд ки чизе ки ин вақт доштанд бо як бори дига бо сари тоза аз нав варақ зананд. Ва як чизе ки гунаҳгор будани Шаена тасдиқ мекард, ман дар шумо подсказка кардагӣ будам. Ва шумо дар ин бора фикр кунен, лайк монданро фаромӯш кардагӣ набошен ва мегзарем ба полисҳо. Якум чизе ки хеле ҳам сахт, хеле ҳам хуб буд барои полис, ин камарбанди дар назди ҷасад дарёфт карда шудагӣ буд ки бо ҳамин камарбанд Бритниро буғӣ кардагӣ буданд. Акнун шумо ҳам метавонед фаҳмед ки агар ки ба ҳамин камарбанд Бритниро буғӣ карда бошанд, камарбанд аз Бритни набошад, пас камарбанд аз кие? Аз қотиле. Қотил чӣ хеле ки шумо медонед, Шаенай. Аз инҷа маълум мешавад ки камарбанд аз Шаенай. Акнун савол, чӣ гуна бояд камарбанда бо Шаен якҷо кунӣ? Яъне чӣ гуна? Бояд далел биёвӣ ки камарбанд аз Шаенай. Тамом. Далели гунаҳгор будани Шаен тасдиқ мешавад. Лекин чӣ хеле ки ман дар аввал гуфтам ки 2 сол полис дарёфт карда наметавонад далелере ки дар назди чашмшон буд. Ва ман дар шумо ҳам ин подсказкаро кардам. Яъне ки ин далела худи Шаен тасодуфан ба полис метиҳад. Чӣ гунае ки ман шуморо гуфтам диққат битем ба ҳамин расм, ина ҳамин расмай. Дар он вақт намедонам ки ба кадом сабаби полис ман аз ҳамин ҷоша аҳамият наметиҳад. Яъне ки дар ҳамин расм Шаена Бритниай
ва дар камари Шаен ҳамун камарбанде ҳастае ки дар ҷои ҳодиса дарёфт карданд. Камарбанде ки дар расм дар камари Шаенай хеле ҳам монандай ба ҳамун камарбанд. Монандеш ус беста. Ин ҳамун камарбандай. баъдан камарбанд равона карда мешавад ба лаборатория ки дар ӯ ду ДНК дарёфт мекунанд. Якеш аз шахси мурда Бритни буд, а дигараш аз шахси номаълум ки шахсиятша бояд маълум кунанд. Акнун барои ДНК-и Шаена гирифтан просто такта гирифтан наметонӣ. Ӯ одам бояд розигӣ бития ва ё ин ки ордер дошта бошӣ. Акнун дар ин вақт пулис ордер дошт то ки маҷбуран аз Шаен ДНК-ша бигиранд. ва шахси дуюме ки ДНК-ш дар камарбанд буд, шахсияташ номаълум буд, акнун маълум мешавад. Ин буд Шаен. Яъне далили қотил будани Шаен ҳамун расмӣ мешавад ки худи Шаен мегузора ва золим мекунад ки ғамгин шудагиай аз марги дугонааш. Худо зода набин чӣ гуна мезана. яъне ки худаш ба дасти худаш далила нишон метиҳад дар пулис. ҳамин тариқ 22 феврали соли 2017 Шаен дастгир карда мешавад. баъди дастгир кардан Шаен давом метиҳад ҳамун версияи аввалашда меиста. лекин баъде ки як моҳ дар СИЗО мегзарона таслим мешавад ва нақл мекунад чизере ки аз он шаб даёд дошт. мувофиқи гуфтаҳои худаш даёд дошт на он қадар бисёр. тақрибан соати 4:30 субҳ дар истгоҳи Макдоналдс қарор мегиранд. байни ӯ як муноқишае барпо мешавад ки номаълум буд сабаби барпо шудани ин муноқиша чӣ буд ва ӯ баҳс мекардан дар бораи чӣ. Шаен наметавонад ки ёд биёрад. дар рафти ин баҳс ӯра ҷанг мешавад, ҷанги тан ба тан ки дар рафти ин ҷанг Шаен Бритнира тавассути ремин буғӣ мекунад. ва чӣ гунае ки худаш мега ҳамчунин ба ёд надорад ба сабаби нӯшокиҳои спиртӣ ки чӣ гуна аз ҷасад озод шуда, яъне ки ҷасада дар куҷо пинҳон кард, чӣ гуна пинҳон кард. ҳаманиш як тараф беса, муҳимш он астае ки Шаен иқрор мешавад дар кори худаш. суд баргузор мешавад соли 2017. детективҳо мотив, яъне ки мақсади ин ҷиноята дарёфт карда наметавонанд. ҳамчунин худи Шаен ҳам гуфта наметавонист ки сабаби муноқишашон чӣ шуда. ва ҳамчун детективҳо тасдиқ карда наметавонанд ки ин ҷиноят, яъне ки ин куштор нақшаи пешина дошт. барои чӣ гапҳоро ман гуфтаистам? бале бародаро, дар натиҷаи суд ки чӣ қадар муҳлат, чӣ қадар срок бояд битиянта, муҳимае ки ба кадом мақсад одама ба қатл расондагиянд ва оё нақшаи пешина дошт ё ин ки надошт. яъне ки мешавад куштори тасодуфӣ дар рафти ягон ҷанг, мешавад ҳолате ки одама ҷанг мешавад, як мушт нито мераса, одам мемира. ва ин фарқ дорад аз оне ки одам моҳҳои дароз нақшаи қатла мекашад. ино ҳардуш фарқи хеле ҳам калон доранд. ҳамин тариқ Шаен Антуана гунаҳгор мекунанд ба куштори тасодуфӣ. яъне ки дар натиҷа ӯра ҳабс мекунанд, лекин ҳамин соли 2024 бояд ки ба озодӣ барояд. барикин и паъд ба озодӣ мебарояд ва мо имрӯз дар бораш гап задаистем. баъде ки озод мешавад 27 солаи ва тамоми ҳаёташ аз пешае. лекин ин гапҳоро мо дар бораи дугонааш Бритни гуфта наметавонем ки ҳаёташ қатъ шуд он сол. фикри ҳақиқатона дар комментария бинависен. дар видео лайк мондана фаромӯш накунед дӯсто. ду видеои нави охира дар болои экрани шумо тамошо карданша фаромӯш накунед. ва касе ки мехоҳад блогер шавад, маълумоти пурра ба ин подсказка ма курс дорам, метавонем бидуроем бибинем курсҳоро, шинос шавен ва дастрасӣ бо курс карда метавонем ки баъди гузаштан шумо ҳам блогер шен. шанса аз даст натен. ҳамада хайр то видеоҳои оянда. ба худо қасам любой тана гом ку ма последник сиёча бошам.